як наворе аз шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд ва ман низ ин наворро дидам. ростӣ хеле хашмгин шудам. аз чунин хоинони миллат ки номи тоҷик доранд, забони тоҷикӣ доранд, нафратам омад. ин хоинони миллат исбот карданд ки дар ҳақиқат мурғ ҳастанд. агар на мурғ намебуданд, дар қади кӯча тухм намепартофтанд. ин ҳамон мурғҳое ки дар қади кӯча тухм мепартоянд, мурғҳое ки ободии ватани азизи моро намехоҳанд, истиқлолияти моро намехоҳанд, ваҳдату ягонагии моро намехоҳанд. ин ҳамон мурғҳо ҳастанд. хитоб ба ҳамон мурғоне ки қади кӯча тухм мепартоянд: шумо авора нашавед. шумо ҳеҷ вақт ба мақсади нопоки худ намерасед. мардуми тоҷикистон аллакай як бор ба ваъдаҳои бардурӯғи шумо бовар карда дидааст. оқибати он чӣ шудааст низ ҳама хуб дарк кардааст. шумо хоинони миллат, шумо ватанфурӯшҳо, шумо лаънатиҳо, шумо палидои оқипадар, шумо обрӯву нуфузи тоҷикистон ва тоҷиконро дар арсаи байналмилалӣ паст кардед. лаънат бар шумо, туф бар ҳоли шумо. шумо мурғ намебудед. аз пушти ҳамон хоҷагони хориҷиятон дар давлатҳои аврупо қади кӯча ходдогхӯрию шаурмохӯрӣ карда намегаштед. агар шумо камтар тоҷик будагитон ҳис мекардед, шумо хуни тоҷикӣ ҳам надоред. шумо ба худо шумо хуни тоҷикӣ медоштед, хуни тоҷикӣ медоштед. ин қадри ватану қадру миллат мерасидед. шумо хоин ҳастед, шумо ватанфурӯш ҳастед, шумо лаънаткардаи худо ҳастед.